استحصالات SP. يا غريبون برو يوفن غريبون ريكوردز. Пацани без предел, да хајот бе парво, баҷои мактаб да куча, рӯзу шаво, бисори бад бе ақли бо мегуфтум ҳама садаки ай мактаб сирм када нагирифта атистата, авлодо уже умечона ай маканда будан, ва гапошон сахт мерасид некида лабханда будак, ба ҳаму раҳравон ногаҳони паворот шид, пацани хулиган якашидак ошиқ, бад оста да зиндагӣ ворид шид, тағйирот ишқ фикрома равон кард тарафи ҳаёт. Ма ошиқи ба нангим, отахи тағам натехидим, кор мекунам намегум айшотид маразанте, билети Россия, палёт да фикр, тори тахту бахт, охи ма ошиқим, расидим ғарибӣ, ки ҳаёт ма хубтар кунам, ояндаи ширина қатъию духтар кунам. Нисбати дилим гарм, ҳис накарда хини кира, груз шида ғарибӣ, о ғариб бача зангирай, ма ғарибам бошим, бояд ҳар рӯз чахчах кунем, брат шикастум роид кардим, шод партода NGN, алё асал созӣ, намозота хондестӣ, тирам да фикри ояндамон, ранги ма хоб нестӣ, интизор шама миём, хела қариб монд, билети обратно, салом Тоҷикистон, боча бачаи ғариб буд, баргаштак ба ватан, расчётҳои туя гирен муҳтарамо волидайн, рӯзи туи аниқ, да моҳи август, ҳама чӣ тайёр, мерем ба сари арӯс, расидим ба мақсад, авлодои ғайбат мекардан имрӯз ҳайронанд, да бивши хулиган, ирӯз фаромӯш кардим азобҳои ғарибӣ, да чашида будим хирсандӣ наздикора дида. Вақта ворид шидим, ай азоб шидим ронда, да тую мебиним рақси ё чама қатъи отам, ма хирсан шидим вақте ки ай ғарибиомам, да туюм ҳатто рақс кард бо бим қатъи момам, пирукам пир дуо мекунанд бари хушбахти мо, серфарзанд оркина худо мега ва ё бари мо, волидонай мавтӣ наваса мехоҳанд, хоҳишона мекунем насиб агар худованд хоҳад. баҳри ғариб бачаҳо гуфтанем ки ҳеҷ вақт ноумед наша, я орзуед ки нашид, худо хоҳа агар аю орзуи кадагита беҳтарша мебинӣ. استحصالات SP. غريبون ريكوردز.